Салом алейкум дӯстон, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Имрӯз дар мавзӯи чӣ хел почта Россия қайти мо телефон равон мекунем ва чӣ хел проверка кардан мумкин аст. Ҳама ҳамин чиза дар давоми видео ма шумода як ба як мефонам. Ва бардорое ки дар дигар шаҳрҳо истодаген почта Россия қайти телефон заказ мекунен, имина видео барои шумо. Видеоро то охир тамошо кунед ва дар канал обуна шуда монед, барое ки видеои полезни дар канал бо буромадан мегира. Меҳмони телефонои шумо Умедҷон ва шумо қарор доред дар канали Умедҷон Техноблог. Ва касоне ки обуна шудаган гап нест, раҳмат, ва касоне ки обуна шуда нест, обуна шуда монед ва дар видео я лайк монем. Ин барои бисёр просмотр гирифтани видеои мо кӯмак мерасонад. Албатта қарсак айда тараф мешавад. Ба ин хотир лайкамон дар канал обуна шуда монед. Ва бардор азиз, чӣ хел ки медонед, мо дар шаҳри Москва қарор дорем ва дар магазини Realfon ба фурӯши телефонҳо сар кор дорем. Агар телефонтон накор бошад, рақам барои заказ кардан ҳамин рақамда WhatsApp муроҷиат мекунед. Бемалол оператор шумо телефонҳоро мефаҳмонад кадом телефон дар қулоятон, ҳамаша як ба як шумо ҷобаҷо карда метиҳад ва албатта телефонҳо ҳамаш наванд, 1 сол гарантия доранд. WhatsApp дар нависем бо худчон ҷавобтон метиҳанд. Хоб, масъалаи основной темада мегардем, яъне ки масъалаи почта Россия қайти бардор азиз, чӣ хел ки мебинем ин телефон дар дохили ҳамин коробка телефон ай. Ва телефон мо почта Россия қайти ҳозир равон мекунем ба дигар шаҳрҳо, яъне ки ба ҳама шаҳрҳои Россия тавассути почта Россия қайти равон мекунем. Ва почта Россия қайти вақте ки равон мекунем, бисёр бардор менависанд. Мегӯянд бардор ҳамо почта чӣ шид, дар куҷо расид, чӣ хел шид, маъмуро равон кардӣ, накардӣ, чӣ хел полчаш мекунем, кай полчаш мекунем. Ҳама ҳамин саволота худохоҳ дар ҳамин видео ба праги ҷавоб мегиранд. Ба ин хотир ба диққат ҷобаҷо мешем ва далши мерем. Хоб, бардор азиз, нигоҳ кунем, вақте ки мо шумо почта Россия почта қабул мекунем, чӣ кор мекунем? Мисол қайти шумо диалога дар WhatsApp мекунем, чашам мекунем, телефонҳо Viber мекунем, дар байни телефонҳо ва телефон Viber мекунем, шумо оплатаро мекунем, чек ки мепартоем, баъд дар ниҳои шуморо мисол операторо мепурсанд, мегиранд ай шумо ному насабтон талаб карда мешавад, индекси почтаи Россиятон талаб карда мешавад ва бигем ки телефони Viber карда информатсияш ҳамаша оператор шумо нависта равон мекунад. Ҳаминчунин ки полни ки гап заден дуруст фаҳмонда парафтенаш, баъд иҷа шумо да оператор посилкатон тайёр кардем, хел равонтон мекунад. Ва ҳозир иҷа ба савол ба миён мебиёд ки ман индекси почтама як ҷое ёфтан мумкин аст, яъне ки почта Россия дар тамоми Россия, бигем ки дар Россия тақрибан 10,000 почта дорад, яъне ки зона выдача ҷои полчаткӣ дорад. Шумо метавонед ки ҳамуҷа рафта посилкатон полча кунед, хоҳ шумо дар Питер бошед, дар Россия, мисол дар шаҳрҳои Южни Сахалин бошед, хоҳ Казанда бошед, кадом шаҳр дар будан қатъи назар, шумо метавонед ки тавассути программаи почта Россия, тавассути почта Россия посилкатонро ба ҳама кунҷои Россия равон карда истодан гиред. Ва вақте ки шумо ин хел дидестен, агар ки индекси почтатон намедонед ва намедонед ки индекси почтаи районтон ҳамо кӯчатон чанд аст, агар ки надонед ё ки дар наздикитон кадом почта Россия будаш, агар ки надонед, просто чӣ кор мекунед бародари азиз? Дар ини Яндекс медоред ва дар ҷои Яндекс дар ҷои поиск менависед индекс почта. Индекс почта нависонед, нигоҳ кунед якм да шумо мебарад наздиктарин индекси почтаи шуморо, яъне ки поштае ки дар шумо ҳама наздиктарин дар ҳамон ҷои истодагитон. Мисол агар ки шумо дар хонатон бошед ва вақте ки ҳамун Яндекс ҳам адреса нависонед, дар онҷа хелаш нигоҳ кунед, як қисмати поён як километр қайти нишон дад, ки ана ин почта Россия ба хел километр дур аст. Ин болои ҳамун картаро мезаниша, мерай дарши раҳа нишон медаҳад ки чӣ хел ба ҳамун почта Россия брай. Ва ин раҳа барои чи хадама гуфтаастам, барои ки рӯзи рафта полча кардан ҳамин индекс қайти полча мекунед. Ва вақте ки шумо поист сар метед, ҳамун индекси почтатона ҳама вақт мақсад ба адресон наздиктара бигирем. Мумкин дар ин кӯча ҳам ҳаст, дар кӯчаи дигаре ҳам ҳаст, дар кӯчаи дигаре ҳам ҳаст. Мақсад дар ҳар як кӯча почта Россия аст. Фақат почта Россия ки ба шумо удобна, ҳамон қайти сару кор гиред. Ва почта Россия чӣ хел кор мекунад? Вақте ки мо почта мебарем, ира месупорем, полни даниёро пур кардем ва чӣ кор мекунад? Почта проверка мекунад, полчат мекунад ва дар рӯи коғаз, ҳам коғаза ки дар рӯш кле мекунаду мебарад дар ҷои отправка мемонад. Ва ҳамун рӯзе ки мо супордем поштада, ҳамун рӯз ҳисоб намешавад. Якм рӯзе ки мисол мо мебарем дар почта месупорем, ё ки шумо заказ мекунед ва ай рӯз ҳисоб намешавад, рӯзи получени ва рӯзи отправлени ҳисоб намешавад. Ай пага рӯзи алка ден штатса мешавад, яъне ки ҳисоб карда меравад. Ва примерно ай як рӯз, ай ду рӯз то 3 рӯза, то як ҳафта, то 15 рӯза, то 18 рӯза буд ҳолате ки мо почта Россия равон кардем. Як бародармон дар намедонам кадом шаҳр равад, 18 рӯза ноутбукш рафт расид. Южни Сахалин равон мекунед, дар байни 10 рӯз мераса. Екатеринбург равон мекунед, дар байни 2 рӯз 3 рӯз мераса. Питер равон мекунед, дар байни 2 рӯз 3 рӯз мераса. Казан равон мекунем,
дар байни 5 рӯз 6 рӯз мераса. Сочи равон мекунем дар байни 4 рӯз мераса. ва ин маънои чиро дорад? Яъне ки дистансияи шумо яъне ки шумо мо чӣ қадар дуртар бошед, ай Москва яъне ки чӣ қадар дуртар бошед, ҳамон қадар дертар меравад шумода мерасад ҳамон посилкатон. ин ҳаст ҳолати обичниш. бо ҳаст амира ускорение аст, яъне ки скорости тезтар хати аст, ки нархи вай қариб 2 баробар баъзе ҳолатҳо то 3 баробар зиёдтар. Мисол ҳозир агар ки почтаи обичниш 300-340 рубл бошад, вайш 700 рубл, 800 рубл, 1100 рубл шиданаш мумкин аст. Чанд стилш аст. ва ускоренияш бошад бо тезтар меравад мераса. Мисол я ҷои наздику акр шаҳрҳои наздики райс Москва будагиёш ҳамон обичниш равон кардан гирем мешавад. ва шаҳрҳое ки дар дуртар қарор дорен, агар ки шумо бистра равон кунед, бистраш мисол 600 сом, 700 сом ки 800 сом мешавад, лекин дар байни 3 рӯз 4 рӯз не, дар байни мисол дар байни 1 ҳафта 10 рӯз не, дар байни 2 рӯз 3 рӯз ёки 4 рӯз меравад, дар пешном мераса. Бародари азиз, ба ҳамин хотир чиқар ки шумо маъқул бошад, мисол метавонед ки заказ кунед ёки отправка кунед, ира настройкаҳош дар охири видео мефаҳмонам чиқар поштара ба телефон проверка кардан ва пир карданаш. ҳамашо дар охир мефаҳмонам. ва накид ҷои асосиш вақте ки мо посилкаҳоро шумо дар равон мекунем, мо да чек метиҳам. ҳамон чека боша штрих-коде ки дар онҷа 12 рақам ё 18 рақама штрих-кода дар программа ки ворид кардем, дар ҳамонҷа нишон медиҳад ки посилкаи шумо дар куҷояд, чанд қабас мерасад, куҷо получат мекунедш. ва ҳозир бошад як программае ки именно почта Россия, ин программаи официални почта Россия. ҳамин программа дар Play Market ҳам аст, дар Apple Store ҳам аст. Почта Россия гуфта поист бирден, ин хеле программа мебарад Почта Россия. ҳамин программаро мегирен, скачат мекунен, настройка мекунен, регистратсия мекунен дар телефони худтон. Ана ки вақте ки мо шумода чек ёки ҳам штрих-коде ки ҳамон вақт мисол бардорда равон мекунем, баъди получат кардан, баъди отправка кардан мо ҳамон штрих-кода чӣ хел ворид мекунем ва чӣ хел санҷидан мумкин аст. ҳамон штрих-коде ки дар поён ҳастай 12-14 рақамара дар ана инҷа ҷои поист да қисмати болода чиқар гидасе ана ин ҷои поист да ҳамон штрих-кода ворид мекунем ва онҷа нишон медиҳад ки ина чиқар гидасе инҷа нишон деса ки чанд қапас мерасади, дар куҷоай, ҳозир куҷо да гузашт, кадом районда ва дата ожидания ва место вручения гуфтаги даташ нависондагиа. Ана хел ҳар якша шумо да хабар ша ёки оидани меша через ин программа фаҳмидан мумкин. Ин программа бениҳоят удобная. Программа Почта Россия. Именно ман худам ба тавсия ана ин программа Почта Россия кор мекунам ва посилкаҳома қариб ки 2 сол мешавад. ҳамин Почта Россия қати масалан равон мекунам, мегирам, получаш мекунам. ҳозир нигоҳ кунед ин историяи Почта Россия мара бинед чӣ қадар жирагиа. Ин маънои чиро дорад? Ин маънои вай дорад ки ан ҳамин қадар бародар мода бовар карда мо телефон заказ кардагаан ва раҳмат ки шуморам бардоре ки заказ кардагаан масалан бовар кардем мода дури сода баъзеотум даже гуфти гапо як бор ё ду бор YouTube да видеои мара дидагаан гуфти гапо бовар карда оплата мекунем, пул мепартоем ва мо аҷа шумо равон мекунем акнун барои боваритон ҳазор раҳмати худо ва мара ҳаракат мекунем ки ай боварии шумо набуромада ҳамин хел корора бо хубтару беҳтар яъне ки ба сифаттар кардан гирам. ва масъалаи дигари бардори азиз масъалаи дигари чӣ буд? А что, так можно было, что ли? бардори азиз, раҳмат калон ки видеоро та онҷаро тамошо карден ва агар ки ягон телефонтон дар кор мешавад, ягон мошинка ёки дигар намуди аксессуар дар кортон мешавад, метавонед ки дар рақамҳои экранамадагӣ муроҷиат кунед ёки дар YouTube канали мо дорем видеоро бемалол тамошо карданатон мумкин аст. дар магазин чӣ намуди аксессуар рафтасе, нарх навои телефонҳо чӣ хел нест, ҳамаш дар видеош дар YouTube канали мо Умедҷон техноблог мешавад ва Telegram канал дорем бардори азиз, Realphone Moskva дар Telegram канал бошад. нархҳои телефонҳо, телефонҳои навомадагира, абзору ҳамаш дар онҷа мешавад. метавонед ки ба праги дромада ам Telegram канал нархҳои телефонро актуалиёша фаҳмем барое ки нарх навои иваз шуда меистад. ва раҳмат калон видеоро тамошо кардагитон. агар ки полезни шуда бошад дар видео лайк монед, дар канал обунаш намонед ва фикротон бошад дар комментарий нависед. ам баъд як чиз дигар гуфтанам бардори азиз, вақте ки шумо посилкатон получат мекунед яки телефонтон получат кардем, хоҳиш мекунам як видео чак карда дар мо равон кунед, бениҳоят хурсанд мешудам. рақамҳои WhatsApp ки заказ кардаген дар WhatsApp як видео кунед, ман ки чӣ хел телефон получат кардем, чӣ хел ашушени ҳамаша равон кунем, бениҳоят хурсанд мешавем ва ира мо дар YouTube каналмон ҷо мекунем. албатта бардорҳо мебинанд хурсанд мешаванд ва боваришон нисбат ба мо, нисбат ба ҳама хуб бисёртар мешавад. яке вайрам ва мебинанд ки шумо получат кардаген, вайрам бисёршон мисол ҳайрон меонам ки хайли молодец, ин равон кардааст, значит вайо боваришон ҳосил шавад. чиқар ки шумо получат кардем, бовар кардем, ман хоҳам ки вайрам бинанд видеои шуморо ва бовар карда ай мо заказ кунанд. ва ба ин хотир агар отзывтона партоен ва фикротон дар комментарий нависед, бениҳоят хурсанд мешудам ва бардоре ки дар дигар шаҳрҳо қарор дорем
мебарем. Худованд нигаҳбонтон бошад. Ва бародаре ки дар Москва ҳастем, метавонед ки адресҳои моро медонед. Метавонед ки магазин мо биёед. Магазин мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зеленый. Ҳама вақт Умедҷон Техноблог хати шумои. Саломат бошед. Умедҷон бо шумо буд.